ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастед. Хабари нохуш аст. Мардуми шарифи тоҷик, муҳоҷирое ки дар Русия кору фаъолият мекунедон, ҳушёр бошедон. Вазъияти Русия хело бад аст. мо 10 бор муроҷиат кардем, боз мегӯем ки дигар гап намезанем, боз ҳазор накунед, дилаи мо барои шумо месӯзад. бояд эҳтиёт шаведон. Прилётҳои вазнин сар мешавад. Путин ҳатман аз байн меравад. Эмомалӣ Раҳмонов бева мешавад. аз паси шавҳари беникоҳаш ин ҳам сарнагун хоҳад шуд. иншоаллоҳу раҳмон ин рӯзон наздик аст. ба ҳамин хотир аз ҳаматон ҳамватанони азиз хоҳиш мекунам ки эҳтиёт бошедон. беруну дурун бисёр нагардедон. наворҳое ки мо ба равон мекунанд, садои тоҷикҳо мебарояд. маълум мешавад ки тоҷикҳо ҳам навор мегиранд ракетаҳое ки аз тарафи Украина мезанад ба Русия. аз ҳаматон бародарои азиз, хоҳаро, модаро хоҳиш мекунам ки эҳтиёт шаведон. гапи моро гӯш накардедон, ба ватан барнагаштедон, акнун худатонро эҳтиёт кунедон. беҳуда эҷод накарда будем ки аз мулки ғарибӣ даст шӯй тоҷики ман. як зарра бидон обрӯи тоҷики ман. бегона зи пои тобути оча гирифт. айб нест ба мову ту бигӯй тоҷики ман. пул садқи сару ғам пушти дар тоҷики ман. қиммат ба ҳама меҳри падар тоҷики ман. тарк кун ғулому бардагӣ бедор шав. модар зи ғамат хуни ҷигар тоҷики ман. тифлони ту хору дарбадар тоҷики ман. бенанг нашав ту ин қадар тоҷики ман. зан ҳам падару модари фарзандонат. хандид ба мо аҳли башар тоҷики ман. биё соҳиби кишварат бишав тоҷики ман. фурсат ғанимат зуд бирав тоҷики ман. хоин фурӯхт сарзамини кӯчаки мо. ту душмани модарат нашав тоҷики ман. ту душмани кишварат нашав тоҷики ман. ба ҳамин хотир бояд шумо ҳама каса ба ватан бармегаштед. ин бадбахти Путин рӯзи шикасташ наздик аст. вақте ки ин шикаст хӯрад, иншоаллоҳу раҳмон, бародарои муҷоҳид боз чӣ қадар муборизаашон осон мешавад. барои он ки ин русҳои наҷас, ин золими бадбахтро дастгирӣ мекарданд, ҳозир ҳамаш сагмур шудагӣ ҳастанд. дар он 201 база дар тоҷикистон ҳеҷ кас мондагӣ нест. вақт аз оне ки аз спичкакӣ шуд, бояд тамоми мардум ба по хезанд. соли 2027 6 моҳи дигар медарояд. ин золим намедонад мардумро чӣ хел фиреб кунад, чӣ хел дар чашми мардум хок занад. имрӯз агар шумо мушоҳида карда бошед, дар қадои раҳои душанбе ҷавоно сахт занзанак мекунанду ҳамдигарро лату кӯб мекунанду ин ҳамаш кори даст инҳо ҳаст. дар фиреби ин золимо ҳамватанони азиз нағалтен. инҳо ваъдаҳои дурӯғашон, ваъдаҳои фоҳишагиашон наздик омада истодааст. акнун намедонанд ки чӣ кор кунанд. бояд соли 2027 пурра барқ шавад. ин чиз намешавад то ин авлоди ҳаромзода бо сардории эмомалӣ шайтони муғулу манғит ба сари қудрат ҳастанд. умедвори зиндагии хуш ҳаргиз ва ҳаргиз нашаветон. киноҳои ин ба дода нашаветон. ҳамватанони азиз, дар фиреби ин дода нашаветон. мирзонамода бурд таги ҷар кард, бурд кушт. онҳоро ҳатто баъди 2 соат ёфтан мумкин буд. 14 рӯз давом кард. ҳушёр бошедтон, ҳушёр. фиреби ин падарлаънати охи падарба нараветон. ин золими бадбахт имрӯз ин қадар даюсию беномисиро барои ин мардум иҷозат додааст ки имрӯз мераванд урусҳо духтари тоҷика буса мекунанд. як ҷавонмард пайдо намешавад бо тоқи кӯлобӣ тори сари вай бадбахти рус ба мондагӣ. як кӯлобӣ пайдо намешавад ки
و اگر در همون تالار کوز ماند. کجا شد ننگ و ناموسی جوان مردای کلاب؟ کجا شدیتان شما؟ امروز تاقه کلابی را میگیرن و خواهر ما و شما را بوسه میکنن. ما رنگ دیوس و بیناموسا سرکام و خم پیشاب ملت تاجیک خفه نشود گفته گشتگیم. از همتان خواهش میکنم که بیدار شویتان. این بیناموس بشرف ما را ننگ و ناموس ما را از بین برده ایستاده است. از همتان برادرایی که در روسیه هستیتان احتیاط باشتان که اتاکه های وزنین از پیش است. خودتان احتیاط کنید هموطنان عزیز. ما 10 بار آگاه کردیم شما گوش نکردیتان. اکنون توکلاتان به الله. من ترسانم که خبری کودی پول نمیره تاجیکستان و خبری چی میرود تابوتای شما. الله نشانت دهد. السلام علیکم.